ин навбат озмуни Шоми Турсунзода ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар боғи истироҳатию фароғатии Баҳори Истиқлол назди муҷассамаи модар ва чойхонаи Ваҳдат аз ҷониби кормандони дармонгоҳ ва беморхонаи рақами 2 шаҳраки Пахтободи шаҳри Турсунзода баргузор гардид. имрӯз мо намоиши худро дар ҳамиҷа дар пеши шаҳрванди шаҳри Турсунзода нишон дода истодем ки табибони беморхонаи рақами 2 ҳар соҳада дар ин муносабат ҳам соҳае ки ҳунарҳои мардумам худро нишон дода имрӯз чӣ қадар ки шумо дида истодед ҳунарҳои худро нишон дода истааст. Бо ҳамин муносабат бо яҷа ҷамъ карда ҳамчун як хурсандии худро баён карда истодем дар шумоён. Мо тарафдори он сиёсати давлат, тарафдори ин сиёсати мақомоти шаҳри Турсунзода буда ҳама вақт муҳтарам президентро дастгирӣ карда барои ободии ватан, барои ватани ободии кишвар хизмат мекунем. иштирокчиёни озмун ва кормандони корхонаву ташкилот дар ин ҷо ҳунарҳои миллии дузандагӣ, оҳангарӣ, табақтарушӣ, сандуқсозӣ ва ғайраҳоро ба намоиш гузошта пешкаши аъзоёни ҳакамон гардониданд. бояд гуфт ки кормандони соҳаи тиб баробари табибии худ боз маълум гашт ки ба ҳунармандӣ машғул мебошанд. табибони мо чи духтурон чи ҳамшираҳо на фақат кори табобатӣ вобаста ҳастанд ё ки сарукор доранд, дар байни онҳо шахсоне ёфт мешаванд ки ҳамин ҳунарҳои миллӣ ҳам зардӯзӣ, чакандӯзӣ, кандакорӣ, табақсозӣ, сабадбофӣ ин ҳунарҳо аз дасти онҳо меёд ва инҳо ин кормандони мо ҳамин ҳунарҳои худро имрӯз ба марази мардум бароварда намоиш дода истодаанд. аъзои ҳакамонро ки мутахассисони варзида, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардиданд, ба ҳунарнамоии кормандон баҳои хуб доданд. озмуну чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Турсунзода идома дорад.